ба маълулони шаҳри Кӯлоб ароба ҳадия шуд. мо бисёр шод шудем ки кӯмак нишонрас, яъне ки аз даст ба даст расонида шуд, чунки мо бо чашми худ дидем ки маҳз нафароне ки муҳтоҷ ҳастанд, онҳо соҳиби чунин аробачаҳо шуданд. 46 адад аробачаи маъюбиро вазорати тандурустӣ ва шаҳрвандони хайрхоҳ ба ниёзмандон тақдим карданд. дар инҷо ба ҳайси як миёнарав ё миёнчигии ин хайрия ширкат дорем. бо пешниҳоди мо дастгирӣ ва пешбарии сайтҳои иҷтимоии интернетӣ вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифт ки дар ҳамкорӣ бо ҳукумати шаҳри Кӯлоб ба 46 нафар маъюбу маълули шаҳру навоҳии Кӯлоб кӯмак бирасонад. ба нафарони имконияти маҳдуд дошта дар дигар минтақаҳои Тоҷикистон ҳам ин кӯмакҳо расиданд. беш аз 120 дона аробача ба инвалидҳо ё худ маъюбони хуҷанди бостонӣ ҳам бурда супорида шуда буд ва 60 донаи он ба Бадахшони кӯҳӣ равона гардида буд. ман дар бораи ҳамин кӯмаке мегӯям ки тӯли 6 моҳи ахир расонида шудааст. беш аз 340 донаи дигар ба навоҳии тобии марказ ва дигар навоҳиҳои вилояти Хатлон, тобеи марказ, Зарафшон ва куллияи Тоҷикистон расонида шуда буд. Тоҷикистон истеҳсоли аробачаҳои маъюбӣ ва дигар узвҳои сунъиро барои нафарони маълул шурӯъ кардааст ва ташаббускорони ин кӯмакҳо мегӯянд, дар оянда тамоми маъюбони кишвар ба аробачаҳо ва узвҳои сунъии худӣ таъмин мешаванд.